ҳамада салом алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар ин рӯза навор якчанд мошинои фурӯшӣ арзон дорем. Навора бо диққат то охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед ва бародароне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед ва фикротона дар зери видео дар комментария нависед ва бародарое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинои мехостаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария нависед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. ва бародарое ки мехоҳанд ки мошиношонро ба савдо гузоранд, ина рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо метавонем ба мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. дастгирии моро фаромӯш накунед ва мо бошад мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 143 сомони тоҷикӣ. рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳо. якум мошини фурӯши Opel Vectra A, соли барориш 1993, дар кузуфи седан, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор хатавоиш 100%, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нарша боша гуфтаи соҳибаш 14900 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 103000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. дуюм мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz K-Class, соли барориш 1996, дар кузуфи седан, авиомотор боша D, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. краскаи мошина алиш кардан дар кор мегӯяд соҳибаш. гази ёра 4 задагай, 4 баллони нав дорад. хадавоиш 100%, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нарша боша гуфтаи 28500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 198000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2112, соли барориш 2006, дар кузуфи хетчбек, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега. моторуш приора задагай, салонуш тозай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтаи соҳибаш 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 111000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2115, соли барориш 2005, дар кузуфи седан, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. гуфтай масалан намехира ҳуҷҷатош нав кардагия, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтаи 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 83000 рубл. марҳамат бародаро, мошини хубай, ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110, соли барориш 2000 сол, дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, авиомотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. 1 сола ҳуҷҷат дора. 3 моҳ танировка ҳастай. мотор инжекторай акклиматори нав дора. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтаи 8500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 59000 рубл. марҳамат шахсони харидор, ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва аз номи канали Мошин Савдо салом расонед. бигзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi, соли барориш 1996, дар кузуфи седан, рангаш бошад кабуд,
авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 10 моҳи дига танировка дорад, 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Мексикаи Германия гуфтай фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтесай 17500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 121 000 рубл. марҳамат шахсони харидор ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. автомошини фурӯшии Daewoo Tico соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш боша сирх, авиомотор боша 1.1, сӯзишворӣ боша бензини холи бародаро, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш 4 баллони навай гуфтай 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора, камтар хадавои пеш кор дора гуфтай фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархша боша гуфтесай 9000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 62000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ҳаштум мошини фурӯшии Opel Vectra B соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авиомотор 1.616, коробка передача боша механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дора гуфтай хадавоиш поли навай, мотор 1.616, ремонташ бакана гуфтай намезана. мошин боша як камбудӣ дора, ҳуҷҷатош будшидаги тамом фавран фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтесай 20000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 139000 рубл. бародаро суроғаи мошин нависондагӣ нестай, метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони наҳум. як бародар аз мо хоҳиш кард ки мошинҳои боркашамонен як мошин боркаш дорем. бародаро Hyundai Starex соли барориш 1000 сол дар шаҳри Душанбе дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтесай 45000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 313000 рубл. марҳамат шахсони харидоранд ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшии Opel Vectra B соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар ноҳияи шаҳри Туз. нархша боша гуфтесай 18000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 125000 рубл. марҳамат шахсони харидор ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии Opel Astra G соли барориш 1998 дар кузуфи универсал, рангаш боша сафед, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Бохтар. нархша боша гуфтесай 31000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 215000 рубл. марҳамат шахсони харидор метавонед ба ин рақамҳо занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии Toyota Camry соли барориш 2005 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристи, авиомотор боша 2.4, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтесай соҳибаш 47000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 327000 рубл. марҳамат шахсони харидор ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. дастгирии моро фаромӯш накунед бародаро. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нови мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.